Imshab Channel. Нуриддин, гапро гӯш кун. Оҳиста мебароӣ бо пои рост. Фаҳмидӣ? Бо пои рост мезанӣ. Бо пои рост зарбаи сахт мезанӣ. Фаҳмо? Фақат бо пои рост аз хотир набаро. Баъдан давраи дуюм ки рақибат наздик мешавад ба ту, рақиб ки наздик шуд, оҳиста как бо пои рост масалан усулҳои худро мекунӣ. Мисли ман ёд додагӣ барин. Фаҳмо? Мисли ки ман барои ту гуфтам, ёд додам. Мисли ҳамин оҳиста как баъд бо пои чап ба тарафи дарвоза мезанӣ. Зарбаи сахт. Бо пои чап. Фаҳмо? Фаҳмо, ҳаракат кун. Фаҳмидӣ? Ягон савол аст? Як савол аст Муборизҷон. Хуш. Амин касби ту чист? Касби ман барандагӣ. Ман бошад футболбоз. Оғоз мекунем. Хонумон ва ҷанобон, дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон барномаи Имшаб. меҳмони навбатии барномаи имшаб футболбози шинохтаи тоҷик Нуриддин Давронов. Пешвоз мегирем нафар. шоми якшанбе соати 22 дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Имшаб. Шом бахайр, тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Хушбахтона мо бисёр ҳарос доштем ки шояд нашри дуюм намешавад, вале хушбахтона аллакай нашри дуюми барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон аст. Гуфтаёнро дорам ки ҳафтаи гузашта барои тамоми тоҷикистонёни азиз санаи муҳим буд. Инам бошад 27 июн рӯзи ваҳдати миллӣ. Мо гарчанде дер, аммо мехоҳем ки шуморо табрик кунем бо ин иди бузург ки барои ҳар яки мо тақдирсоз аст. ҳамватони азиз, чун иди ваҳдати миллӣ тимсоли сулҳ ва якдилӣ аст, бари ҳар яки шумо пеш аз ҳама саломатии қавӣ, бурдбориҳо дар ҳамаи корҳои минбаъдатон хоҳонем. Ва гуфтаёнро дорам ки ман, шумо, яъне мо дар ҷойгӣ метавонем ки боз ҳам дар рушди ватани азиз самгузор бошем. Мубориз Усмонов, барномаи имшаб ва оғоз мекунем. Имшаб. бор дигар шом бахайр, тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва бахши навтарини мо, бахши хабарҳои шавқовар, хабарҳои ватанӣ ва ҳамзамон хабарҳои хориҷӣ. Бахшида ба иди ваҳдати миллӣ махсус раҳпаймоии ҳарсолаи ҷавонони ваҳдат 2015 чун анъана аз 26 то 28 июни соли ҷорӣ баргузор гашт. 150 нафар ҷавонон дар ин махсус иқдом иштирок карданд. Ин роҳпаймо аз рӯи ҳисоб сеюмин ба шумор меравад. Дар соли ҷорӣ корвони мошинҳо ба 150 нафар иштирокчиён ва хатсайри Душанбе, Роғун, Нуробод, Рашт, Ҷиргатол, Тоҷикобод гузашта санаи 27 июн ҳама якҷоя онҳо ҷашнвораи ҷавониро бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ ва оштӣ дар кишвар бо шукӯҳ ҷашн мегиранд. Хабари дигар берун аз Тоҷикистон аст. Дар шаҳри Нью-Йорк зане бо автоматики пул мегузаронад, яъне ки пул барои телефон занозанӣ кардааст. Сабаб дар он аст ки ин зан, сабаби занозанӣ кардани ин зан дар он аст ки зан пулро ба автомат ворид намуда хостааст ки боз бақия гирад. ҳамон чӣ хеле ки мо шумо медонем, ҳама гон медонанд автоматҳое ки пулгузаронӣ ҳастанд, онҳо бақия намедиҳанд. Ин буд хабарҳои тозаи хориҷиву ватанӣ дар барномаи имшаб. Ин буд бахши хабарҳо ва чӣ хеле ки аллакай ҳамаи мо медонем, меҳмони навбатии барномаи имшаб футболбози шинохтаи тоҷик Нуриддин Давронов. Пешвоз мегирем ин нафарро. хуш омадӣ Нуриддин. Ман фикр мекунам рост аз майдони варзишӣ ба барномаи имшаб. Рост фикр кардем. Шинос ҳасти аллакай бо шарти барнома чӣ гуна сурат мегирад. Сараввал чун анъана бояд як саломи гарму ҷӯшон барои тамошобинони шабакаи аввали Тоҷикистон расонӣ. аввало мехостам саломи худро ба тамоми бинандагони шабакаи аввали телевизиони Тоҷикистон бирасонам ва ба ту ташаккур гуфтаниам бориз ки меҳмони барномаи худ намудӣ ва аз фурсати муносиб истифода бурданӣ. ҳамаи тоҷикистонро бо иди ваҳдати миллӣ табрик намуда ба ҳама саломатӣ ва хонободиро орзумандам. Гарчанде дер, не ки мо табрик карда истем. Бале, гарчанде дер.
хуб, ман гуфтаниро дорам ки пеш аз ҷавоб додан ба саволҳо Нуриддин як чизи муҳимро бояд қайд кардан лозим аст ки нафаре ки аз ҳама саволи шавқовар медиҳад ӯ соҳиби футболка бо дастхати Нуриддин Давронов мегардад. бале бале, акнун табассум намерасад ба Нуриддин. Ин гапи дигар. оғоз мекунем. Саволҳо зиёдан. Ман фикр мекунам ки имрӯз ҳаракат карда ба ҳамаи онҳо ҷавоб медиҳем. оғоз мекунем. бале Лола менависад. Салом Нуриддин, ғайр аз бозии футбол боз ба кадом намуди варзиш майлу рағбат доред? ғайр аз футбол ба варзиши тенниси рӯи мизӣ. Тенниси рӯи мизӣ. бале Боз бо чӣ? боз бо каме бо баскетбол машғул ҳастем. Хариб ки ҳамаи масалан навъи варзиши гӯшти ба ту писанд аст? намуди варзиши тан ба тан. Тан ба тан. Хуб, Ирач менависанд бари мо. Салом, мехостам бифаҳмам ки акаи Нуриддин аз синни чанд солагӣ бо бозии футбол машғул астанд? аз синни 7 солагӣ шурӯъ намудам. Нафари дигар менависад, ном доранд Шариф. Имрӯзҳо дар Тоҷикистон барои рушд ёфтани ин намуди варзиш бо кадом душвориҳо рӯбарӯ мешавед? ҳангоми прическа кардан душвориҳо мешаванд? душвориҳо чӣ хеле гӯям, аслан на он қадар душворӣ аст, вале дар ин чизҳое ки ту номбар намудӣ душворӣ нест. Яъне ки душворӣ умуман нест, танҳо душворӣ он аст ки рақибҳо баъзан вақт бақувват ҳастанд, баъзан вақт хурсандиовар он аст ки беқувват ҳастанд. Баъз асосан ҳамин чиз. Давом метиҳем. Нарзулло Абдураҳимов бари мо менависанд. Салом Нуриддин, мехостам бифаҳмам ки дар кадом дастаи Аврупо бозӣ карданро орзу мекунӣ? Чун аллакай машҳур ҳастӣ? вақте ки хурдсол будам мехостам дар дастаи Барселона бозӣ кунам. ин орзуи ман буд. ҳоло то ки дузи орзуҳо дигар шудан, вақте одам калон мешавад мегӯяд ки ман бояд ҳатман дар дастаи Истиқлол гардам. бале орзуи ман дастаи Истиқлол буд ва ба орзуам расидам. Нафари дигар, ҳозир орзу надорӣ ки бозӣ кунӣ дар ягон дастаи аврупоӣ? дорам, орзу дорам дар дастаҳои пурқуввати Аврупо бозӣ кунам ва фикр мекунам ки дар оянда ин кор амалӣ мешавад. Наврӯз Давлатов. Салом аз шаҳри Санкт-Петербург. Аз номи Наврӯз Давлатов ман мехостам бифаҳмам ки Нуриддин кадом сол ба дастаи Истиқлол ворид шуд ва шартномаи яксолинаи ӯ чӣ қадар маблағро ташкил мекунад? соли чанд ба дастаи Истиқлол шомил гаштед? тақрибан чанд сол мешавад? Уман солаш муҳим нест. соли 2013 гӯя мешавад. Соли 2013? бале, соли 2013 тӯли 2 сол аст ки ман дар ин даста бозӣ мекунам. масъалаи маблағ бошад, масъалаи ойлик бошад, ин махфӣ аст. фикр мекунам бениёат бисёр аст ё ин ки бениёат кам аст. дӯстон, ягон вариантро интихоб мекунем. Манучер Дадаҷонов менависад. Нуриддин Давронов беҳтарин футболбоз. ту бояд ин лаҳзаҳо ҳаловат барӣ. Қодир менависанд бари мо. Акаи Нуриддин дар кадом саҳифаҳои иҷтимоӣ шуморо дарёфтан мумкин аст? маро дар саҳифаҳои иҷтимоии Facebook, танҳо дар Facebook ёфта мешавад. Дар Instagram нест? дар Instagram ҳам мешинам ва саҳифаи нав пайдо шудааст дар байни ҷавонон, номаш Ноби аст. ӯ ҳамчун Instagram, яъне ки шабеҳият дорад ба Instagram. Хуб, Ширина ки ту менависад, ин нафар номашон шунин аст. Нуриддин Давронов беҳтарин ва зеботарин футболбоз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Саволи ман ба Нуриддин, шумо хӯрок пухта метавонед? хӯрок баъди оне ки туро зебо мегуфтанд, ҳатман мӯи сараду як бора ҳамчун мекардед. хӯрок чӣ пухта метавонам? хӯрокҳои душвор пухта наметавонам. метавонам тухмбирён, картошка бирён ва тамом. гӯштбирён? Не, гӯштбирён хеле душвор аст ба фикри ман. агар ман оши палав ба фикрам тайёр кунам, баъд аз он ягон нафар ба ҳатман ба пайвастагӣ дорад бо шикам албатта. имшаб
бахши эҳсосҳо ва аллакай Нуриддин омодааст. Ман ҳолатро мегӯям, ту бо чеҳра ифода мекунӣ. Тасаввур кун, ки маоши Нуриддин Давронов дар як моҳ $100,000 амрикоиро ташкил медиҳад. баъд аз 2-3 рӯз хабар мебиёд, ки ин маблағ на барои як моҳ будааст, балки барои 80 сол. тасаввур кун, ки ту мошини Porsche 918 Spider харидӣ, ки арзиши он $845,000 амрикоӣ мебошад ва худи ҳозир ту бо ин мошин дар маркази шаҳр сайру гашт карда истодаӣ. акнун тасаввур кун, ки ту беҳтарин футболбози Осиё гаштӣ. Криштиану Роналдо дар саҳифаи расмии худ навишт, ки Нурик дӯсти ман ва футболбози хуб аст. акнун тасаввур кун, ки ту соҳиби беҳтарин ҷоиза барои футболбозон, соҳиби туби тиллоӣ гаштӣ. баъдан аниқ шуд, ки ин туби тиллоиро Нуриддин Давронов дар бозиҳои тобистонаи Ҷиргатол ба даст овардааст. имшаб пайра барменависам. ман як савол дорам ба Нуриддин. барои ту Роналдо ё ин ки Месси бозингари беҳтарини ҷаҳон мебошад? ба фикри ман ҳар ду инҳо бозингари беҳтарин дунё мебошанд. он гоҳ ман метавонам инро ҷудо карда тавонам, ки беҳтарин аст. ҷудо кунам, он гоҳ метавонам, ки сеюм нафар дар қатори онҳо ростистам. мо орзу мекунем, ки Нуриддин нафари сеюм гардад баъди ҳар ду ин футболбози шинохтаи ҷаҳонӣ. ва баъд аз чунин суханҳои хуб одатан барои ровиён ташаккур мегӯям. ташаккура ба киса намеандозу. давом медиҳем. нафари дигаре менависанд. Шарипов Диловар, шумо дар оянда чӣ нақша доред? дар клуби Истиқлол мемонед ё ин ки не? ҳоло нақшаҳои ман танҳо бо Истиқлол вобаста аст. чӣ хел ки шумо медонед, мо дар ҷоми Африка бозӣ намуда истем ва дар моҳи сентябр бозиҳои якчорфиналӣ баргузор мегардад. танҳо нақшаҳои ман дар ба ҳамин ҷоми Африка вобаста аст. Нуриддин мегуфтӣ, ки имкониятҳои дастаи Истиқлол дар ҷоми АФК чӣ гуна аст? имкониятҳои дастаи Истиқлол хуб аст. вақте ки мо дар ин ҷом бозиро сар намудем, бисёри одамо ба мо боварӣ надоштанд ва он гоҳе ки мо дар гурӯҳ ҷои аввалро гирифтем ва ба якашфинал баромадем, мардум бо чашми дигар ба мо назар карданд ва дӯст доштанд моро. ва фикр мекунам, ки ин ҷомро соҳиб шудан ва ба Тоҷикистон овардан Истиқлол имконияти хуб дорад ва мо ҳаракат мекунем. нияти нек аллакай ними давлат аст. ман умедвор ҳастам, ки дастаи Истиқлол дар ҷоми АФК соҳиби шоҳҷоиза мегардад, яъне ғолиб мебарояд ва ҳар яки мо, ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ҳаракат мекунем, ки ҳатто бо анамон дастгирии худ, бо дуои худ шуморо дастгирӣ кунем. ташаккури зиёд. имшаб соли навбатӣ Мевар Камбаров менависанд. мегӯянд, ки акай Нуриддин, вақти ба майдон баромадан худро чӣ гуна эҳсос мекунед? ин эҳсосро фаҳмидан бояд дар майдон бошӣ ва мавози фаҳмода наметавонам. вале хай як дусе нишонаҳоро гӯ, чӣ гуна нишонаҳо мешавад? шояд арақ мекунем. бале арақ мекунем, инам ханем қарақ мекунем. калон каме тарс аст, каме меларзем ҳамчун харгӯш. ва баъде он ки 20 дақиқаи бозӣ аллакай шер. 20 дақиқа не, бозӣ тамом мешавад, баъди бозӣ уже шер. бале он ҳолате ки агар бозиро бурем. салом ба акай Мубориз ва Нуриддин. ҳамин мери футбол аз кай дар шумо пайдо шуд ва шумо дар клубҳои Англия ва Испания дар кадомашон мехостед бозӣ кунед? исо, дастаи Зенит, шаҳри Санкт-Петербург. исо офарин. меҳри футбол аз хурдиам буд. дар маҳалла бозӣ мекардем. Анвар Карим биё. Фарзона варот бе. Фарзона дарвоза. бале. ва ба падарам ҳамеша савол медодам, ки барои чӣ маро ба футбол додед падар? падарам ба ман гуфт, ки агар дар дастат аз хурдӣ ё дитор ё микрофон мешуд, ман туро ҳофиз мекардам. он гоҳ ки дар дасти ту ҳамеша ту буд, ҳама вақт ту буд, ман туро футболбоз. Хирсакча ки шабҳо хоб мерафтӣ, ту бо ту хоб. бале, бо ту хоб мерафтам ва падарам маро ба футбол дод. Ваҳдат Ёрматов менависанд. аз номи ман танҳо салом расониду халос, зеро дигар чизҳоро шахсан аз Нуриддин мепурсам. номаш чӣ буд? Ваҳдат Ёрматов. саломат бошӣ Ваҳдат.
шояд шиносам бошад. шояд ин нафар хато накунам намедонам аниб ҷавон аст аз 16 сол аст. шояд ягон нафаре ки футболбоз аст аз дигар минтақаҳои тоҷикистон бошад. бале шояд ваҳдат омода шав бо ту вохоҳад хӯрди нафар. ман интизорам ваҳдат. нафари дигар менависам номашон Акрам. оё шумо ба жанри реп шавқ ё ҳавас доред ё ки реп гӯш мекунед? сар кунакун гангста миге ман шогирдои мастер исмаиле мо ба реп каме шавқ дорам барои он ки дӯстони ман саврандаи реп мебошанд мастер исмаил баха 84 ва умуман шеърҳои модари худро бисёртар гӯш мекунам ва шавқ ба шеърҳои модари худам. яъне ман барои нафароне ки намедонанд як далел мебиёрам ки Нуриддин Давронов фарзанди Ширинмоҳ Нивол буд. бачааш Валиев Ҳасан ба мо менависанд: салом Нуриддин ва муборис, чӣ сабаб шуд ки соли 2012 ба тими Энергияи Олмон шартнома ба имзо нарасондед? шартнома пул кам буд. пул кам буд, бале кам буд. аз ҳамин сабаб шартномаро набастем. аввал ки барои ҳамагон шавқвар мешавад ки футболбозон дар Тоҷикистон чӣ гуна маблағ мегиранд? шояд медонӣ, шояд нархи муайянро масалан нагӯем, лекин ба мо ягон мисол биёр ки чӣ қадар шуда метавонад. ҳамаи саволҳо ба ҳамин чиз мебиёянд хо нохо ва ман фикр мекунам ки кушоду равшан суҳбат кардан дар баъзе мавридҳо зарур аст. бале мегӯям ки 5-6 моҳ агар чихел ойлики худро ҷамъ кунӣ як мошини хуб харида метавонӣ. як мошини хуб бисёр нафаро фикр карданд ки Opel Vectra Запорожец. не фикр мекунам Lamborghini Aventador. хуб дӯстон тасаввур кунед футбол дар Тоҷикистон рушд карда истодааст. барои ҳамин муборис дар инҷо чӣ кор карда истода? ин савол пайдо мешавад. бо менависад нафари дигар: салом, ман Фирӯз Аҳмедов. дар вақти бозӣ кардан дар тими мунтахаби Тоҷикистон вақте ки гол мезанед ҳисси ватандориятон боло мешавад ё ин ки ҳисси боло бардоштани мақоми шахсӣ? яъне ки баъзе ки тӯбро мезанем мегӯем ман Нуриддин аллакай мақом баланд шуда истода. не он гоҳе ки аз дастаи мунтахаб бозӣ мекунӣ вақте ки гол мезанӣ аввало худро тоҷик ҳис мекунӣ. пеш аз чунин бозиҳо вақте ки мебароӣ бо ҳарифон салом мекунӣ мегӯӣ салом алейкум ман тоҷик. баъд аз он Нуриддин Асаин баъз Нуриддин аз маҳаллаи фалон рақами дар 86. бале вақти душанбе омадед 1086 ту номери телефонро гуфтӣ. танҳо ду рақам ва як рақам 1086. ман муттаҳимо дорам ки Нуриддин мисли ҳар як фарди тоҷик, ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ва нафаре ки бо хелам худро тоҷик ҳис мекунад фахр аз он мекунад ки берун аз Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад ва ҳар боре ки ҳар голе ки мезанад тасаввур кунед агар байрақе ки айни замон дар Душанбе аст ва 165 метр дарозӣ дорад ҳар боре ки Нуриддин гол мезанад 166 математикаро хуб медонед? не безед рақамҳоро аз ин аллакай як кашф аст барои аз фанни математика баҳои ман хуб набуд. се ба ман ҳамчун 5 буд. хуб ташаккур мегӯем барои Нуриддин. аллакай бахши дуюми саволҳо ба итмом расиданд ва худи ҳозир ба мо ту усулҳои бо ту бозӣ карданро нишон медиҳӣ, барои ман ёд медиҳӣ, барои нафароне ки моро тамошо карданд онҳо ҳам ёд мегиранд дар чунин маврид. омода ҳастӣ? бале омода ҳастем. тамошо мекунем. имшаб идомаи барномаи имшаб ва Нуриддин ваъда кард ки усулҳои ту бозиро барои ман ёд медиҳад ва ҳамзамон тамошобинон шояд тамошо карда ҳам ёд гиранд. бале доим калимаи балеро медонаду халос. рафтам. усули якум туш бо пои рост. фаҳмидам. акнун мана пои рост. як бор дигар саросима нашуда. ҳоп камтар ба пеш. хуб ё Нуриддин
ҳама кори худашро кунад, хуб аст ба фикри ман. Аз ман футболист намебарояд, медонам. Хуб, усули дуюм. Тугро ба даст мегирем. баъд аз он Оҳо. Чап рост, ҳа? Актун мана? Биё. поча баъд зона. Рафкам кифоя аст. Хуб, як бор дигар. О! Седо. Табрик. Ва ин буд бахши усулҳои тӯббозикунӣ аз Нуриддин Давронов дар барномаи имшаб. гуфтаниам ки аз номи худ, аз номи тамоми дастаи истиқлоли ин тӯбро ба ту мубориз ва барномаи имшаб туҳфа мекунам. ташаккур. Ана тубам кор кардем дӯстон дар тӯли фаъолият. имшаб ман дӯстон як чизи муҳимро қайд мекунам. Якумин бор дар Тоҷикистон тӯй дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе, варзишгоҳи Фрунзе баргузор гашт ва ин тӯй, яъне ки маросими асосан аҳди никоҳи онҳо ки онҳо ба ҳамдигар ваъда доданд ки вафодор мешаванд ва дигару дигар маҳз дар варзишгоҳи марказӣ шуд ва ман мехостам ки ду-се аксҳоро худи озир барои тамошобинон нишон диҳем ва онҳоро бо ҳам шарҳ медиҳем ҳамроҳи Нуриддин. Хуб, акси навбатӣ оғоз мешавад. Якумин ба нафаре ки Алина Собирова гуфтанд ки акс намегузоранд, аксро тамошо мекунем бо ҳам. Ин нафар Нуриддин Давронов ва ҳамсарашон, чӣ ном доранд ҳамсарашон? Парвина. Онҳо дар майдони ки варзишӣ ҳастанд, худи озир майдони варзиши футбол ва ҳамагон дида истанд. Умуман идеяи тӯйро, яъне ки асосан маросими аҳди никоҳро дар майдони варзишӣ барпо кардан, идеяи ки буд? Идеяи худат буд. Барои ҳамин худи ҳозир аз акси дуюм дидан мумкин аст ки ӯ бениҳоят шодааст. Идеяи худаш буд. Ва аксҳои дигарро мо мунтазам барои шумо мекунам. Идея ту буд баъдан масалан дигар нафарон чӣ гуна қабул карданд ин идеяро? Гирду атроф масалан модарат чӣ гуфтанд? модарам чӣ хел гӯям, модарам ҳеҷ чизе нагуфт. Гуфт ки писарам ту чӣ фикре дорӣ кун. Ход дар болои бом. Ход дар бале, модарам гуфт хушбахт бош. Нуриддин воқеан дӯстон чунон тез футбол боз мекунад, чун аллакай фарзанддор шуда. дар ҳамон майдон, дар майдон, бале. Ба таври бо сурат мисли туп калон гашт. Асосан нигоҳ кунем ин нафар ба ту кӣ мешавад? ин нафар писари апам, ин ҷиянам, ягона ҷияни ман. Бале. имшаб Акнун саволҳо тамом шуд. Ман фарҷоми барнома аст. Мо чӣ хеле ки дар аввал ваъда додем ба ҳамагон дар оғози барнома, дар шабакаи асосан иҷтимоии Facebook, дар онҷо саҳифаи расмии имшаб аст, имшаб як TV. Дар онҷо бисёри нафарҳо саволҳо навистанд. Мо гуфтем ки аз ҳама саволи шавқовартарин соҳиби футболка бо дастхати Нуриддин Давронов мегардад. Ва мо худи ҳозир бо Нуриддин маслиҳат кардем ва ба чунин хулоса омадем ки саволи аз ҳама хубтаринро Фирӯз Ахмедов додааст. Саволи ӯ чунин буд ки дар вақти бозӣ кардан дар тими мунтахаби Тоҷикистон вақте ки гол мезанед ҳисси ватандориятон боло меравад. Яъне ки ин савол ба фикри мо хубтарин савол аст. Писанд омад. Худи ҳозир бошад ман дӯстон анабин футболкаро мегирам. Ин футболкаи Нуриддин Давронов. Дар ин фикр мекунам чанд бор бозӣ карда явад. машуха арақ нест, топ тоза, алакай шуштагӣ. Ва худи ҳозир як соя дасти махсус мегузорад Нуриддин барои Фирӯз Ахмедов ки ин лаҳзаҳо мо фикр мекунам моро тамошо карда истодааст. Дар пеш дар қафо дар пеш менависем ки аз номи Нуриддин Давронов ба Фирӯз. Ман бор дигар ташаккур мегӯям барои кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ки ҳамроҳи мо буданд таи чанд дақиқа ва умедвор ҳастем ва умед бар он мебандем ки ба ҳамаи саволҳои шумо Нуриддин Давронов ҷавоби комил дод. Ба Фирӯз ташаккури зиёд мегӯем барои саволи олиҷаноб, саволе ки барои Нуриддин писанд омад ва ин футболка махсус барои ту меравад. Инро метавонӣ аз идораи барномаи фарҳангии фароғатӣ бигирӣ. ҳатман ин футболкаро барои ту мерам. Бори дигар нишон медиҳам аз номи Нуриддин Давронов махсус барои
фирӯз. имшаб бори дигар ташаккур барои ҳар як нафаре ки имрӯз ҳамроҳи мо буданд. Нуриддин, ман дар охир мехостам чун анъана як таманиёти неки ту баҳри тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. ба тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон аз ҳама муҳим дар зиндагӣ саломатиро орзумандам. хонаобод бошед. хонаобод бошед. Мо дар охир як тӯҳфаи махсус дорем. Акнун дар барномаи имшаб як навгонӣ аст. Ҳар ҳафта меҳмони мусиқавии махсус мешавад ва меҳмони мусиқавии ин дафъаи мо Рустам Саидмуродов мебошанд, яке аз саёндаҳои хушсадо ва нафаре ки тарзи иҷроиши шахсии худро дорад дар иҷроиши суруд. ва ин нафарро фикр мекунам бисёри нафарон бо таронаи имшаб аз бода харобам кун мешиносанд. Ин гурӯҳ ном дорад Минарет ва худи ҳозир онҳо дар фарҷоми барнома таронаи худро иҷро мекунанд ки ном дорад пайдо шуду пайдо шуд. Муборис Усмонов, Нуриддин Давронов, махсус барои барномаи имшаб, шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. имшаб
امشب چنل